салом дӯстон, Барселона тури худро дар Амрико ба охир расонд ва дар бозии охирини ин сафар бо тими Нью-Йорк Ред Буллз вохӯрӣ анҷом дод. То ин бозӣ ҳамагон шоҳиди дурахшиши бозингарони нав дар бозиҳои дӯстона махсусан бар зидди Реал Мадрид шуда буданд. Дар ин бозиҳо Барса бори дигар исбот кард ки онҳо ҳадафу мақсади ҷиддие барои мавсими оянда доранд ва омодаанд ки барои ҷому мусобиқотҳо мубориза баранд. Баъзан вақт мо мушкилӣ дар канори хатти ҳимоя медидем ки баъди харидории Кунде ҳамаи ин камбудиҳо бартараф хоҳанд шуд. баъд аз рӯзҳои башумор мо чемпионатҳои аврупоиро боз дар экранҳои худ хоҳем дид, вале якчанд бозиҳои муҳим низ дар Аврупо доир мешаванд ки боварӣ дорам ҳар яку яки шумо аз диданаш ҳаловат мебаред. Финали Лигаи Аврупо байни бонувон Англия муқобили Германия. Оё ҷоми ин мусобиқот дар Англия мемонад ё онро дар Дойчланд мебаранд? Барои боз ҳам шавқовар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менюи асосии барнома ба аксии даромада дар ставка безриска ба ғалаба ё мусовии дилхоҳ даста то $10, яъне 101 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участӣ ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. тактикаи бозии доиршуда 4-3-3 буда хусусияти ҳуҷумӣ дошт. ҳайати асосии дастаи каталонӣ пеш аз шурӯи бозӣ чунин буд: дарвозабон сутуни устувори даста Тер Штеген, ҳимоятгарон Алба дар канори чап, Кристенсен ва Гарсия дар марказ, Араухо дар канори рост. дар хатти нимҳимоя Де Йонг ва Гави дар ду канор, Бускетс бошад дар марказ. дар ҳуҷум бошад Дембеле дар канори чап, Левандовски дар марказ ва Рафиня дар канори рости майдон ҷойгир буданд. Хави дар бозӣ боз эҷодкорӣ карда сегунаи Дембеле, Лёва ва Рафиняро дар ҳамла санҷид. инчунин эксперимент дар ҳимоя низ идома дошт. ба ҳамин хотир мо аллакай чанд бозӣ шоҳиди якҷоя кардани Кристенсен ва Гарсия шудем. ба назари Хави ин дугона ба ҳам хуб мутобиқ шуданд ва устуворона бозӣ доранд. хуб, акун ба статистикаи бозӣ нигарем ки он ҷо Барселона ба куллӣ тафовут нисбат ба рақиб дошт. фоизи идоракунии топ 71 бар 29, зарбаҳо бошад 16 бар 7 ба фоидаи дастаи каталонӣ. баъд аз гирифтани рафти бозӣ ин хоси Барселонаи ҳақиқӣ мебошад. дар қисми аввали бозӣ ҳамлаҳоро аз ҳар канор медидем ва кушодашавии дигар бозингарон хеле хуб диданӣ буданд. ҳатто ҳимоятгарон дар мавҷи дуюм кӯшиши кашол додани бозиро карданд ва то ҷои хатарҳои голзаниро барои рақиб ба кор оварданд. ҳарчанд дар қавати дуюм партовҳо буданд, вале дар баъзе ҳолатҳо Левандовски дар ақубат ноком шуду, дар баъзеи дигар туп то ба ӯ намерасид. аз ин лиҳоз камбудиҳо дар дарки ҳамлавар дида мешуд. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда бо талошҳои Гарсия туп ба Рафиня расид. ӯ бо гузариши яке партов ба Дембелеро дуруст шуморид ва хато ҳам накард. Дембеле тупро ба пои худ шинонд ва бо як зарба туп вориди дарвоза шуд. дастаҳо бо тафовути як гол ба танаффус баромаданд. қисмати дуюм бо ивази бозингарон ки ба рафти бозӣ ва якдигарфаҳмии онҳо бештар алоқаманд буд баргузор шуд. ин навбат Кесе бо Де Йонг якҷо шуданд. ба хубӣ гуфта метавонем ки барои рақибон гузаштани ин деворҳои устувор кори осон набуд. Де Йонг дар бисёр маврид бозии мунҷалон нишон медод ва кӯшишу талошҳояш ҳамеша ба фоидаи даста буд. 25 дақиқа мондан то анҷоми бозӣ Левандовски ва Тер Штеген аз майдон гирифта шуданд ва ба ҷои онҳо Пеня ва Депай баромаданд. Депай ки қаблан гуфта буд агар даста 6 ҳамлавар ҳам харадманд дар даста боқӣ мемонанд, бояд худро то ҷое нишон медод. ҳамлаҳо баъд аз ин боз хатарноктар шуданд ва рақиб ба ҷуз қоидавайронкунӣ дигар коре аз дасташ намеомад. дар дақиқаи 84 Эделман бозингари рақиб ба пои бозингари ҷавон Торе зад ки ин корро дар бозии дӯстона амалӣ карданаш шарту зарур нест. довар ин қоидавайронкуниро дағал шуморид ва Эделманро бо корти сурх ҷазор дод. Пьянич бозингаре ки як пояш дар дастау дигараш дар ҳолати гузариш қарор дорад, тупро дар ихтиёр дошт ва кушодашавии Депайро эҳсос кард. ҳарчанд партофти кардаашро ҳимоятгар дар назорат гирифта ба дарвозабон гусел мекард, вале чунин ба назар мерасид ки туп ҳам ба фоидаи Барса кор мекунад ва дарвозабонро маҷбур кард ки ба хатогирро диҳад. Депай макор аз фурсат истифода бурд ва голи дуюми дастаашро дар дақиқаи 88 ба самар расонд. Хави дар интервюи худ баъди бозӣ дар хусуси омад накардани кори Левандовски гуфт ки ин ҳолати муқаррарӣ аст ва Левандовски ба ин чиз оддӣ рафтор мекунад. чунин ҳолат бо Суарез низ рух дода буд ва ӯ баъдан ба снайпери асосии даста табдил ёфт. ба ҳамин бозиҳои дар тури амрикоӣ ба нақша гирифташуда ба анҷом расид. акнун Барселона ба хонаи худ бармегардад ва омодагиро барои бозӣ бо Пумаси Мексика оғоз мекунад.